ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба видеои имрӯза. Ози ман шумода мехоҳам анам хел навинкора нишон тиҳам. Ино ам хел пешакҳои тайёр доранд. Дар почаҳошонам ам хел чи ҳастай, вишивка ҳастай. Вишивкаву муҳраву дар иҷа ду намуд нархай. Анамие ки мебинед и шолкай. Шолкиш 500 сомонай. Баъд бо паплиниш ҳастай. Паплиниш 430 сомонӣ. Марҳамат анамин кадомаш ки блеск бисёр дорад и шолкай 500 сомон. Ана инош бошад паплинан вишивка задагиай ҳам почаҳошонда ҳам амхе баёшонда пешакҳои киртада. Паплинош инамиам паплинай иям 430 сомонай. Хулоса анаминам паплинай. Ҳозир ман якта ба якта гап мезанам ки кадомаш паплинай, кадомаш шолк. Марҳамат каседа дар кораи духтарако мада нависен. Анае ки мебинед глимайдаи розови ин паплин шолкай 500 смашай. Ана ин бошад бирӯзовый. Ин паплинай духтарако 430 сомон. Инчунин якта аз анами ҳаст 600 сомонай. И кори дастиай ҳамаш паплинай. Паплинои лёни фасон. Як дона мондай айвай кори дастӣ. Ана и тараф бошад ино шолкан 500 сомонӣ як либосаш. Марҳамат метавонед ки дархост кунед. Анаи зард бошад 430 сомонай паплинай. Мо доставка дорем духтаракҳои хушрӯ. Анавай сафед шолкай. Иҷада бошад инош паплинан. Паплинош 430 сомонӣ духтаро. Ами пешакаш тайёрак украшение кардагӣ. Ино ҳамаш бори Дубайан духтаро. Ана инош бошад шолкай. Шолкош 430 сомон. Марҳамат касе ки мехоҳад харидорӣ куна нависед инаиш хушрӯ нигоҳ кунен савзак и шолкай 430 сомон тоза Дубай. 500 сомон тоза Дубай. Чӣ хеле гуфтум? Паплинош ҳамаш 430 сомонан. Шолкошон бошад 500 сомон. Намин сиёҳ, розови, ами чизое ки дидестед ино ҳамаш паплиниян. Ана ин шолк буд. Мана бинед худаш маълумай. Ана ин зард бошад ваяй паплинай 430 сомона. Ана сабзуш хушрӯ иам 430 сомонай паплинои дубайскиян. Тоза бори Дубай. Марҳамат метавонед ки дархост кунед духтарако. Нависен бо доставкара ма пурратар мефаҳмонам. Агар бо чанд гиред арзон мешава. Бо ҳамин хайр.